5 دکبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бинои нави хуштарҳу замонавии суди олии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода доданд. Иншоот дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият барои кормандони мақомоти судӣ бунёд гардида дорои шароити пешрафтаи кору хизматрасонӣ мебошад. Бинои суди олӣ аз 15 ошиёна иборат буда, сохтумони он аз ҷониби дирексияи сохтумони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи қариб 185 миллион сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бо сифати баланд ва бо риояи меъёрҳои сохтумонӣ анҷом дода шудааст. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бинои нави суди олӣ дорои 171 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ бо 400 ҷойи нишаст, 8 толори муҳокимаи судӣ, бойгонии парвандаҳои судӣ, ҳуҷраҳои қабули шаҳрвандон, ҷойи нигоҳдории судшавандаҳо, толор барои конферансҳои матбуотӣ, китобхонаи анъанавӣ ва электронӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда, ҳамаи ҳуҷраҳо тибқи стандартҳои матлуб ҷиҳозонида шудааст. Дар таҳхонаи бино таваққуфгоҳ барои 25 воситаи нақлиёт мавҷуд аст. ороиши зоҳирии иншоот бо истифода аз тахтасангҳои хоро ва мармар сурат гирифта, намои бино бо истифода аз унсурҳои миллии санъати баланди меъмории муосир ва бо услуби хоси нақшу нигори тоҷикӣ зинат дода шудааст. ҳуҷраҳо, толорҳои маҷлисгузаронӣ ва пештолорҳо бо нақшу нигори миллӣ, шишабандӣ ва бо сангҳои табиӣ оро ёфтааст. барои ороиши дохили бино кандакориҳои гачӣ, панелҳо аз навъи чӯбҳои қиматбаҳо ва рангҳои аълосифат истифода карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо имкониятҳои бинои нав ба сифати корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода, иншоотро туҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони мақомоти судии кишвар ба истиқболи солгарди 35-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон номиданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз бинои нави суди олӣ зикр карданд ки бо истифода аз шароити фароҳам овардашуда кормандони мақомот вазифадоранд ки ҳуқуқ, озодии инсону шаҳрванд, манфиати давлат, ташкилоту муассисаҳо, қонунияту адолатро ба таври бояду шояд ҳифз карда волоияти қонунро таъмин намоянд. омад афрохтани бинои наву замонавии суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз кӯчаҳои марказии пойтахти кишвар ба зебогии бештари шаҳри Душанбе мусоидат карда, идомаи мантиқии татбиқи амалии сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон ва шаҳрдории пойтахт мебошад. зикр бояд кард ки бинои пештараи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар кӯчаи Неъмат Қарабоев дар солҳои 1970 ҳамчун толори фарҳангӣ ба истифода дода шуда, ба талаботи фаъолияти мақомоти судӣ чандон ҷавобгӯ набуд. норасоии ҳуҷраҳои корӣ, толорҳои муҳокимаи судӣ ва маҷлисгоҳу дигар иншоот сабаб шуд ки бо ҳидояту роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохтумони бинои нави суди олӣ рӯи даст гирифта шавад. ин иқдоми пешвои миллат аз ҷониби кормандони мақомоти судии кишвар пазироии самимӣ пайдо кард. бояд гуфт ки аз тарафи ҳукумати кишвар бобати таъмини мустақилияти ҳокимияти судӣ тавассути зиёд кардани воҳидҳои кории судяҳо ва кормандони дастгоҳи судҳо, афзоиши маблағгузории мақомот судӣ, таъмини судҳо бо бинову таҷҳизоти муосир ва ғайра пайваста тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. дар умум таъмини шароити зарурии моддиву техникӣ, бахусус бо бинову таҷҳизоти муосир таъмин кардани судҳои шаҳру ноҳияҳо мавриди таваҷҷӯҳи хос қарор дорад. маҳз бо ташаббусҳои бевосита ва дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти судӣ дар қатори дигар соҳаҳои кишвар солҳои охир рушд ва такмил меёбад. дар ин давра барои боз ҳам беҳтар гардонидани шароити корӣ, як қисми бинои судҳо бо тарҳи зебои меъморию ороишоти миллӣ сохта шуда бо тамоми таҷҳизоти муосир таъмин шуд. биноҳои нав бо назардошти шумораи умумии кормандон, толорҳои зарурӣ барои гузаронидани ҷаласаҳои судӣ, ҳуҷраҳои кории дорои шароити зарурӣ ва ҳайати хизматрасон омода мегардад. бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои 2000-2024 дар 14 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ бинои судҳо аз нав сохта ва ба истифода дода шуд. беҳдошти вазъи иҷтимоии судяҳо, хусусан бо манзили истиқоматии хизматӣ таъмин кардану давра ба давра зиёд намудани музди кори онҳо яке аз омилҳои таҳкими ҳокимияти судӣ мебошад. таи солҳои 2000-2024 бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ 80 корманди мақомоти судии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои кишвар бо манзилҳои истиқоматии хизматӣ ва қидаҳои замини назди ҳавлигӣ таъмин гардиданд. бо чунин як тарҳи зебо бунёд ва истифода додани бинои нави суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бинои мазкур ба ҳама талабот ва стандартҳои ҷаҳони муосир ҷавобгӯ мебошад, яке аз тадбирҳои муҳим ва наҷибонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
дар баланд бардоштани нақши ҳокимияти судӣ ба ҳисоб меравад. соли 2024 барои мардуми тоҷик соли басо таърихӣ ба ҳисоб меравад, зеро маҳз дар ҳамин сол се шохаи мустақили ҳокимияти давлатӣ, ҳокимияти қонунгузор, ҳокимияти иҷроия ва ҳокимияти судӣ дорои бинои маъмурии хуштару замонавии худ гардиданд. бо истифода аз ин фурсат мо кормандони мақомоти судӣ миннатдории беканори худро ба пешвои муаззами миллат баён медорем. боиси ифтихору сарфарозист ки дар доираи ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо кормандони мақомоти судӣ соҳиби бинои наву замонавӣ хуштарҳу зебо ва муҷаҳҳаз бо ҳама шароитҳои лозимӣ гардидем. сипоси беандозаи худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки ҳамасола чандин биноҳои навбунёдӣ мутобиқ ба талаботи меъмории муосирро ба вазорату идораҳо ва муассисаҳои давлатӣ тақдим менамоянд. имрӯз бинои нави суди олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор гирифт ки ин иқдоми созанда ва бузургу наҷиби роҳбари давлат дар таърихи миллати тоҷик ба ҳарфҳои зарин навишта хоҳад шуд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати таъмини кафолатҳои ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои мардуми тоҷикистон пайвастан нисбат ба мақомоти судии кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоед ки мо судяҳо бо дарки баланди масъулиятшиносӣ дастгириҳои доимии ӯро эҳсос менамоем. ифтитоҳ бахшидан ба бинои нави суди олии ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва мақомоти судии кишвар мебошад. бояд махсус қайд намоям ки бинои нави суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи асосгузори усул ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тарҳи наву замонавӣ мутобиқ ба хусусиятҳои хоси фаъолияти судӣ сохта ба анҷом расид ки мувофиқи лоиҳаи анговаравӣ он аз 15 ошёна иборат мебошад ва дар он утоқҳои корӣ барои судяҳо, кормандони дастгоҳи суди олӣ, инчунин толорҳои маҷлисгоҳи судӣ пешбинӣ шуданд ва ба таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. китобхонаи электроние ки имрӯз дар бинои суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ба истифода дода шуд яке аз навгуниҳои муҳим ба ҳисоб меравад, чунки акнун ҳар як корманди суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ва сохторҳои тобеи он имконият доранд ки аз он истифода баранд ва аз он адабиётҳои ҳуқуқӣ ва дигар санъатҳое ки барои фаъолияти кормандони мақомоти судӣ зарур аст истифода намоянд, чунки китобхонаи мазкур ба шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ пайваст буда барои дастрас намудани адабиётҳои ҳуқуқи ҷаҳонӣ низ имконият дорад. ва албатта ҳамзамон дар бинои нави суди олии ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 4 толори кушода бар ҳаво кушода ба истифода дода шуд ки толорҳои мазкур барои гузарондани мурофиаҳои судӣ, инчунин ҷамоматҳо ва дигар вохӯриҳои расмӣ хеле муфид мебошад, чунки дар ин ҷо тамоми шароитҳои зарурӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ муҳайё гардидааст.